А хейтерони азиз, ман гуфтаним, ки шумо изо намекашед. Рости гап, бисёр одамо менависанд гапҳои нағз, гапҳои бениҳоят хуб. Шумо дар пеши ӯво, хейтеро, яды хейтер ҳастай, ҳар гап менависанд. Ана шумо дар пеши ӯво ранги гови алла медовед. Рости гап, мара ханда мегирад, чӣ шумо менависед, ва вообще в шоке. Хай, шумо омода только популярности приносит, да, приносите. Як апашка нависондай, бисёр одамо гапҳои нағз менависанд, не ки вот ма бисёр запомнить кардам. Ҳо, як апашкаи дӯст нависондай: «Дарахти мевадорро аз санг мезананд». Ана маъноша фаҳмидед? Это значит, ки мо одамои пешрафтаем, одамои успешнем. Хай, ман фахр мекунам, я горжусь, что мо пеш меравем, да, катиочам, например, ина мо успешнем. Ҳастанд одамое, ки, например, бахелӣ мекунанд, барои ми ҳар гап менависанд. Хай, мо все равно пеш меравем. Ана шумо месӯзед, хейтеро. Хай, мада, честно, фарқ надорад, навистам бигиред, ман только механдам, тамом, фахр мекунам ябора. Хай, ҳо, все равно одам успешный бошава, бисёр хейтер пайдо мекунад, да, например, бисёр бахелак пайдо мекунад. Вот инам хали, хейтерони азиз, хай, нависондан бигирем, все равно мада фарқ надорад. Ман успешный шидаам мегирам, а шумо сӯхтаам бигирем. Даже ҳастанд одамое, ки, рости гап, ягон гапи безеб менависанд, мо заблокировашон мекунем. Даже страница фейк создавать мекунанд барои мо, чтобы бинависанд, гапошона давом битанд, бинависанд дар комментариё. Насколько ами одамо бахеланд, да, насколько ами хейтеро заҳр доранд, насколько сухтестанд ами хейтеро. Хоть 10-та шумо фейк создавать бикунед, все равно шумо моро халал намерасонед. Ана айма шумо да совет: шумо лучше ай уи ки мешинен, хейтерӣ мекунен, бахелӣ мекунен, лучше шумо камтар кор бифармонед худтона, камтар бихезен ай диван, камтар кор кунен, камтар шумони пешравӣ бикунен, шумони баъд баракатша меёвен, да. Вот ам хеле гуфтаним, да. Все равно одамое, ки бахелӣ мекунанд ба дигаро, я считаю, ки все равно хушбахтиро намеёбанд. Ана что гуфтам. Инам хеле, хейтерони азиз, барои мин лучше хейтерӣ накунен, лучше ба моро дӯст бошавен, гапҳои нағз бинависен, лайк бимонен, комментариҳои нағз бинависен, баъд комментариётон да сердечко мемонум. Инам хеле, дӯстони азиз, марҳамат, клиентомон бошавен, заказ кунен, любой тамоми чиз дар Фаберлик ҳастай, доставка любой тамоми ҷои Россия, Тоҷикистон ҳастай. Ина коркунӣ бошен, марҳамат, духтаракҳои азиз, бонувони азиз, биёен, ҳамроҳи мо кор бикунен дар командаи мо, ба орзуотон бирасен, ба мечтотон. Ина шумони серпул бишен, сербаракат бишен.